салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. Нико Ковач аз курсии сармураббигии бошгоҳи футболии Бавария барканор карда шуд. Дар ин бора сомонаи расмии дастаи олмонӣ хабар додааст. Даста бо ин мутахассис дар ҳоле шартномаро қатъ кард ки рӯзи шанбе таҳти раҳбарии ӯ Бавария аз тими Айнтрахт ба натиҷаи калони 5-1 дучори шикаст омад. Раҳбарияти дастаи мюнхенӣ бо Нико Ковач комёбиҳо орзу намуда дар корҳои минбаъдааш бошад хостори бурдбориҳо шудааст. Нико Ковач низ баъд аз ба истеъфо фиристоданаш гуфтааст ки кори раҳбарият дуруст аст ва барои пешравии даста беҳтар аст ки ман аз Бавария равам. Дар ҳоли ҳозир дар бораи сармураббии нави Бавария худи раҳбарияти тим чизе нагуфтааст, вале сомонаҳои олмонӣ бошад овозаеро паҳн намуданд ки гӯё сармураббии нави ин дастаи маъруф собиқ раҳбари клуби Ювентуси Италия Массимилиано Аллегри интихоб шудааст ва ин мутахассиси 52-сола дар рӯзҳои наздик ба мақоми сармураббии Бавария таъин карда мешавад. Баъд аз анҷоми 10 давр Бавария дар зинаи чаҳоруми ҷадвали умумии Бундеслига қарор дорад. теннисбози маъруфи сербиягӣ Новак Ҷокович 34-умин ҷоизаи худро дар мусобиқоти силсилавии Мастерс ба даст овард. ҳарифи дорандаи ракеткаи яки сайёра дар бозии ниҳоии мусобиқаи Мастерси Фаронса Денис Шаповалов маҳсуб мешавад. Дорандаи ракеткаи якуми ҷаҳон Новак Ҷокович дар даври финалии мусобиқаи кушоди тенниси ATP 1000 ки дар шаҳри Парижи Фаронса доир гардид, бо Денис Шаповалов рӯи корт гардиданд. Новак Ҷокович дар ин рақобати тақдирсоз Шаповалови канадагиро дар 2 сет бо ҳисоби 6-3 ва 6-4 мағлуб кард. Ин маротибаи панҷум аст ки Ҷокович дар мусобиқаи кушоди тенниси Мастерси Париж ғолибият ба даст меорад. баъд аз ин дастовард теннисбози рақами яки сайёра шумораи ҷоизаҳои худро дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ба 77 расонида, аз лиҳози ҷоизаҳо ҳамакнун шомили беҳтарин теннисбозони панҷгона дар тӯли таърих шуд. Барои Денис Шаповалови 20-сола бошад, ин нахустин финал дар мусобиқоти силсилавии Мастерс маҳсуб мешуд. дар даври 11-уми премер-лигаи Англия дар бозии дастаи Эвертон ва Тоттенхем ҳолати ғамангез ва ғайриинтизор рух дод. Бозингари хатти ҳуҷуми дастаи лондонӣ Сон Хин-мин дар дақиқаи 78-уми бозӣ як ҳаракати ноҷо намуд ва ин боис бар он гардид ки пои бозингари Эвертон ва тими миллии Португалия Андре Гомеш шиканад. ҳолати мазкур ва ҷароҳати бардоштаи футболбоз баҳсҳои зиёдеро миёни мухлисон барангехт. довар ҳарчанд футболбози кореягиро аз майдон ронд, аммо барои худи Сон Хин-мин низ ин ҳолати даҳшатовар буду. чӣ кор карданашро дар майдон намедонисту ашки чашмонаш шашқатор буд. Эвертон расман хабар дорад ки Гомешро ҷарроҳӣ карданд ва ҳамакнун футболбози португалӣ на камтар аз 1 сол ба майдон нахоҳад баромад. ба қавли сомонаҳои варзишии англисӣ ҳолати Сон Хин-мин аз Гомеш дида бадтар асту беҳтар не. баъд аз рақобати футболбоз тарки майдон намуда бо касе суҳбат наороста аст ва ҳолати рӯҳии ӯ нигароникунанда аст. ба қавли дигар Сон Хин-мин барои ин кораш худро бахшида наметавонад. шумо хуб медонед ки он ҷо довар ба Сон корди сурх дод ва Сон низ аз ин қарори довар розӣ аст, аммо дастаи Тоттенхем бо як изҳорот ба додгоҳ норозигии худро баён кард. ин дар ҳоле аст ки бошгоҳи Тоттенхем ба ҳеҷ ваҷ дар ин масъала Сонро гунаҳгор намедонад ва аз бозии баъдӣ маҳрум сохтани ӯ ноодилона буд. додгоҳ ба вокуниши даста то ҳол ҷавобе нагардонидааст, аммо қазия идома дорад. ҳамлавари бошгоҳи Лос-Анҷелес Гэлакси Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Златан Ибрагимович ба фикрам то 40-солагиаш футбол бозӣ карда нест. рӯзҳои охир дар мавриди бозгашти ӯ ба чемпионати Италия гапу гапчаҳо зиёд аст. гуфта мешавад ки ҳамлагари 38-солаи шведӣ майли бозӣ кардан дар дастаи Миланро дорад. дар MLS феълан Златан Ибрагимовичро яке аз беҳтарин футболбоз маҳсуб мешавад ва маҳорати инфиродии ӯ кайҳо ба ҳамагон маълум аст. ёдовар мешавем ки Златан Ибрагимович аз соли 2010 то соли 2012 дар ҳайати Милан фаъолият мекард. дар дастаи Милан Ибрагимович 85 бозӣ баргузор намуда ба задани 56 гол даст ёфтааст. ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ буд. то дидори навбатӣ хайр.